ассалому алайкум мухоҷирони муҳтарам. Компания мо ба хизмати шумо ҳамавақт тайёр. Ба номери +7 965 172 0808 +7 993 352 5636 занг занед. аз Москва ба Тоҷикистон ҳар рӯз прямой рейс дорем. мухоҷирони азиз, вақте ки ба мо занг мезанед, агар ҷавоб дода натавонистем, ё ватсапда нависем, ё баъди 5-10 дақиқа дуюмбора занг занем. барое ки одамо бисёр занг мезананд, мо навбат қатъи ҷавоб медиҳем. аз як хабар огоҳ бошед, дар интернет одамое ки реклама мекунанд, бисёраш фреб мекунанд, то Тоҷикистона гуфта аз ними роҳ мепартоянд. мо ҳамавақт дуогоҳи он ҳастем ки мухоҷирон соғу саломат ба ватанашон баргарданд. лайк монед, подписатсия кунед, аз хабарҳои нав хабардор бошед.